агентии обу ҳавошиносии тоҷикистон хабар дод ки рӯзи 11 майи соли 2022 дар ҷумҳурӣ ҳавои тағйирёбанда пешбинӣ шуда борони бошидат меборад. ба иттилои агентии обу ҳавошиносӣ имрӯз дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ҳаво тағйирёбанда шуда дар баъзе ноҳияҳои ғарбии вилоят борони кӯтоҳмуддат меборад. дар шарқи вилоят ҳаво асосан бе бориш дар назар аст. шамол аз самти шарқ бо суръати 4 метр дар як сония мевазад. ҳаво дар ғарби вилоят шабона 9-14 дараҷа гарм, рӯзона 20-25 дараҷа гарм. дар шарқи вилоят шабона аз 3 дараҷа хунук то 2 дараҷа гарм, рӯзона 13-18 дараҷа гарм мешавад. дар вилояти Суғд ҳаво тағйирёбанда шуда дар баъзе ноҳияҳо борони кӯтоҳмуддат ва дар ноҳияҳои алоҳида борони бошидат меборад. раъду барқ ба амал меояд. шамол аз самти шарқ бо суръати 3 дар баъзе ноҳияҳо бо шиддати 10-15 метр дар як сония мевазад. ҳаво дар водиҳо шабона 14-19 дараҷа гарм, рӯзона 23-28 дараҷа гарм. дар ноҳияҳои кӯҳӣ шабона 3 дараҷа гарм, рӯзона 15-20 дараҷа гарм мешавад. дар вилояти Хатлон ҳавои тағйирёбанда дар баъзе ноҳияҳо борони кӯтоҳмуддат меборад. дар ноҳияҳои алоҳида боридани борони бошидат дар назар аст. раъду барқ ба амал меояд. шамол аз самти шарқ бо суръати 4 метр дар як сония мевазад. ҳаво дар водиҳо шабона 17-22 дараҷа гарм, рӯзона 27-32 дараҷа гарм. дар доманакӯҳо шабона 12-17 дараҷа гарм, рӯзона 18-13 дараҷа гарм мешавад. дар шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ ҳаво тағйирёбанда шуда дар баъзе ноҳияҳо борони кӯтоҳмуддат ва дар ноҳияҳои алоҳида борони бошидат меборад. раъду барқ ба амал меояд. шамол аз самти шарқ бо суръати 4 метр дар як сония мевазад. ҳаво дар водиҳо шабона 13-18 дараҷа гарм, рӯзона 23-28 дараҷа гарм мешавад. дар ноҳияҳои кӯҳӣ шабона 9-14 дараҷа ва рӯзона 21-26 дараҷа гарм мешавад. дар шаҳри Душанбе ҳаво тағйирёбанда шуда шабона ва саҳаргон борони бошидат меборад. раъду барқ ба амал меояд. шамол аз самти шарқ бо суръати 4 метр дар як сония мевазад. ҳаво шабона 15-17 дараҷа ва рӯзона 24-26 дараҷа гарм мешавад.